ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Саудо ТВ. Мардуми сарбаланди тоҷик, мардуме ки дураи ватанен, пирӯз 6 ноябри соли 2024 барои шуморо 10 дона хонаҳои фурӯшӣ, дарвозаҳои фурӯшӣ қабул кардем ки рекламатон мекунем ва квартираҳои ҳархела арзона қимат баҳри шумо. барои реклама муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар ҳамин WhatsApp роӣ мекунем. навори баъдан реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. дарвозаҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон ва сифатҳои дараҷаи олӣ. хонаҳо дар Ҳисор, дар Ваҳдат, ноҳияи Панҷ, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Турсунзода Регари Пешина, тарафҳои Душанбе, тарафҳои ноҳияи Данғара, иса шаҳри Кӯлоб. хулас навори зур, навори беҳтарин хонаҳои арзонам дорем баҳри шумо. ҳай то охир тамошо кунен. ҳамин пешаи тамошои навор бачаҳо ҳама киса лайкҳоро бизаненда дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. ҳолатҳои мешава хонаҳои арзон роӣ мекунад, срочно мешава занг мегирем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин дарвозаҳои фурӯшӣ. дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки дар ноҳияи Восе. нархшон аз 3000 сомонӣ то 20000 сомонӣ. ватсапшон ахираш 4666 занг занед. ноҳияи Воседа. мега дарвозаҳо бо сифат, дараҷаи олӣ, замонавӣ, сифатҳои хубшон ай дига дарвозаҳо гарантия қатъӣ фарқ мекунад. мақсад бо нархи арзон аз 3000 то 20000 сомон. ҳатто ки дастафкаам кам мешавад. дастафкаи бесум тарафи Восе, Кӯлоб, иса Фархор дастафкаи бесум ва дигар тарафҳое ки мақсад дурдастан иса дастафка айсоби ҳамон одаме ки мехара мекуне мегам бачаҳо. мисол Московский, Фархор, Кӯлоб, Восе ин тарафҳо бесум дастафка мекунанд. хулас бачаҳо занг бизанен, маслиҳат кунед аз уми канали мо Саудо ТВ. хулас ягон чи арзонтон мекунанд. сифатҳои олӣ, гарантияш қад дарвозаҳои беҳтарин. бачаҳое ки аз Русия тамошо мекунен, акара занг занен, кадом дарвозаи маъқултон ҳастай, ҳамроҳи ҳамин дарвозафурӯш маслиҳат кунен. лабои маркаи дарвоза дора бачаҳо. маслиҳат карда кортон набуд кунен. фақат нафарое ки дарвозахар ҳастанд, дӯсту бародаротон рақамошон роӣ кунен, видеонавора поделитса кунен. иншоалло ваён можад ягон таша бихара бачаҳо. мақсад чӣ хеле хуб. лабои маркаи дарвоза аз 3000 то 20000 сум дарвозаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Восе занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Ҳисор дохили шаҳрда қарор дорад. 3.5 сотих масоҳат, 4 хона, нархаш $60000. ватсапшона занг занед. веранд, тапчан, дар таги тапчан падвал, кухни, ҳезумхона, ошхона. мақсад иношам ҳастай. обсвет дора, наздикии хона, коллеҷи омӯзгорӣ. бачакҳои TikTok, Instagram хоҳишай ҳаматон поделитса кунен, подписатсия кунен, лайк бизанен то ки ҳамхел наворот Саудо ТВ зиёдтар кунад. барои реклама муроҷиат кунем. мо рафта хонаотонро навор мекунем. дар YouTube, TikTok, Instagram реклама мекунем. нашоти хона, маълумоти фурад дар YouTube канали Саудо ТВ дӯстони азиз. мақсад 3.5 сотих мега 4 хонаи фасон хушрӯ $60000. чанд қа мешавад? 600000 сомонӣ. мақсадам қа мешавад. хулас худотон бо маълумоти пурра дар ватсапшон ахираш 1993 аз уми канали мо Саудо ТВ занг за маслиҳат ка бигирен. хонаҳо замонавӣ, фасон, ремонтҳои хуб беҳтарин. каси мехара ягон сум арзон мекунад. фақат аз уми канали мо Саудо ТВ дӯстон занг бизанед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, Борбадзе, Гипраземда қарор дорад. соколни этаж, 30 квадратный метр, 150000 сум нархи квартира. хона, монтаж, свет, шкатур, стяжка, пол, тирезаи берун, дари подъезд,
мақсад ҳама ҳастаи сӯзаи хушрӯакай техпаспортам дурад инами састани чиқеле ки дарас меви айнами хона бояд чи фурӯхта шава. Суруға деҳқонбозор назди бозори Бориси Сомон бари мактаб 91 доми 6 этажа мега хона дар Соколин этаж қарор дорад. Ака подвалшам бигем хато намекунем. хоб Соколин этаж 30 квадрат метр як комната. маълумоти бештар худотон дӯстон бо ҳамроҳи соҳибхона занг задан масъала кунем. навор маъқул шид нашид даромад камтар найсен лайкора намоношен бомонен подписатсия кунен зангулаи подписатсияро васа кунен. бовар дорем ягон хона квартираи арзон аз канали мо иншоалло ягон чӣ вақт меоем. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бачаку азиз 4 комната 8 сотих масоҳат ноҳияи Данғара деҳаи Шаҳбур. нархша бинен 139,000 сомонӣ мегӯяд. 139,000 да инами хонаро метавонен чӣ кунен бихарен. мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ дорад. свет дора 4 дар хона 8 сотих замин ремонт надора об свет дора ҳуҷҷатам дора. чиғеле ки мақсад қайд кардем об свет мега дора мега соҳибхона ҳуҷҷатам дора 139,000 сомонӣ 8 сотих масоҳати бениҳоят калон айни ҳоласт. чунки бисёр вақт рӯй мекунанд 3 сотих 4 сотих масоҳати хона боша обши 8 сотих заминда қарор дора 4 комната маълумоти пура занг бизанем. замин хона мошин чизе боша дар WhatsApp рӯй кунен. мақсад мо дар тиктоку ютуби инстаграм реклама карда ҳаракат мекунем фурӯхта битем бачако. касе ки рӯй мекунад видеонавор карои кунем мо беҳтарин мешавад. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ боз дар ноҳияи Данғара. ана ҳамин хона як дона расмхати қабулш кардем бачако азиз. 2 комната масоҳати 8 сотих заминиш 150,000 сомон нарх. деҳаи Мехтар. деҳаи Мехтар мега Саргазон гуфтани ҷо. номи пешинашай номи ҳозирашай намедонем. 2 дар хона дора. мега баня ҳам дора. 8 сотих замин ҳам дора. гирди хона маҳкам кардаги тапа тайёрай. худотон бо занг бизанем. бисёри бачако мақсад хонаҳои роӣ мекунен аму нархотона хоҳишай ҳаматон ҳавоӣ намонен. аму нархҳое ки монен арзанда ба нархҳо бошада. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки 2 комната 2 сотих масоҳат ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбеда қарор дорад. ана ҳамин адрес. хонаҳо замонавӣ фасон ремонтҳои зур пардои фасон дарои зур задагӣ. инами хона бояд чи дарҳо савдо карда шавад бо нархи 250,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхона 4 та нах ахиршай метавонен занг бизанем. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ Гулбухтада қарор дорад. об свет масъалаш мега ҳастаяни ҳастай без пропускат медрои зиндагӣ мекунӣ. 2 хона плюс вана ҳам дора. масоҳатиш камтар камакай 2 сотих замин масоҳат дора. қаяка дохили Душанбеда мешава бачако ба хотире ки қаяка нарх навуҷа қимати аст. ами 2 сотих 3 сотих кадоми 4-5 сотих дора вай бояд знаш иншоалло. нашоти хона худотон бу бачако маълумоти пура ҳамроҳи соҳибхона дастӣ шунда метавонен занг бизанен. маъқул боша бигирен шав. лайкора монен қадилитса кунен подписатсия кунен дастгирия фаромӯш накунен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯӣ кардан қабул кардем ки 14 комната 16 сотих масоҳат ё кунен и 14 комната боша ё ки 4 комната можад хато кард. хулас худотон бо мепирсен. WhatsApp шунда 8481 шаҳри Хуҷанд озодӣ Себзор гуфтани адрес. инамиҷо хулас 16 сотих масоҳат меган 140,000 сум нархша муайян кардем. дар шаҳри хоб сентри шаҳр мега дар қарор дорад. Себзор озодӣ хоб канализатсия дора. хулас бачако маълумоти пура оиди ами хона занг занен. 140 та меган бо 14 комната можад 1,400,000 боша. ҳам хеле фикр мекунам ака
бисёриё адрес роӣ мекунанд, пара роӣ кунем бача азиз, дига бо ҷавоб наметиҳам. Ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуэтажа, 3 комната, масоҳати 6 сотих. Шаҳри Ваҳдат, Истиқлолда қарор дорад. 230 000 сум нархш. WhatsAppшон 13 ахирш. Метавонед ҳозир занг бизанед, маслиҳат кунед, маълумоти пурра бигиред. 2 дар хона, кухни плюс баня плюс ҳоҷатхона, боз дуэтажа, оғулхона ҳам дорад. Як магазинча плюс. Марҳамат, харидор бошед, занг занед, бо арзон ҳам мешавад. Ана ҳамин хона бояд чи дарҳол савдо карда шавад. Шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолда қарор дорад. Маълумоти пурра ҳамроҳи соҳибхона WhatsAppшонда муроҷиат бикунед. Касоне ки хона роӣ мекунед, ҳамин телефонотонро видеонавор, мақсад баракӣ гирифта видеонавор кунед, ҳамин фасон карда ҳамин 1.5-2 минут видео кунед, роӣ кунед, мешавад, қабул аед. Фақат видеои тоза бигиред бачаҳои азиз, хоҳиши ҳаматон. баъдан ҳамин хонаҳотонро чем шумо видеонавор кардан, худмон рафта видео кунем, дар TikTok, YouTube, Instagram навор карда фасон карда реклама кунем, ки хелиш хуб аст дӯстон. мегзарем ба наҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната, масоҳати 7 сотих. ҷамоати Нури Ваҳдат, ноҳияи 5 граница Афғонистонда қарор дорад. 145 та мега муомилаи хубам дорад. Ин ҳамин участка бояд чи дарҳол савдо карда шавад. 2 ҳуҷра ва пешдолон, калидор, ҳамон баня. Як хонаш тайёр ай, метавонед дар он зиндагиро сар кунед. Шкатур ва монтажи даруни хонаҳо тайёр, ҳуҷҷатакош тайёр. Масъалаи свет, оби нӯшокӣ мега проблема нест. Ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. Кадоме ки мехара 145 000 сомонӣ. худотон бо занг бизанед, рақамҳои 0458 аз уми канали мо Савдо ТВ салом расонед бачаҳо. ҷамоат Нури Ваҳдат, ноҳияи 5 границада қарор дорад. хулас дӯстон, наворо маъқул шид нашид, хонаҳо арзон, қимат чӣ хел боша набоша, фикротон дар ҳамон комментария баён карда бимонед. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира, 2 этаж, 58 квадратный метр, шаҳри Турсунзода, 1 микрорайонда қарор дорад. ин ҳамин квартира, нигоҳ кунед, худаш обши 2 этажа, дар 2 этаж 2 комната гуфтааст бо 210 та нархи квартира. 210 та. WhatsAppшон 0440 занг бизанед. дом тайёрай, метавонед ремонта сар кунед мега. касе мехара, қисмати дарунша мақсад қабул накардем, сурат ё видео роӣ накардан, ба ҳам хотир ҳамин қисмати берунаш тамошо кунед. 2 этаж даи боло ё ки поёни бадан нест бачаҳо азиз. худотон бо маслиҳат кунед. 210 та ки намедонам дарунаш чӣ хелай, худотон бо ай соҳибаш пурсон бошед. хулоси гап дӯстон, ба 10 дона хона ирӯза навор тамом шид. чизе ки роӣ кардан, чизе ки хостем, чизе ки ёфтем, ҳаракат кардем, наворш кардем. мақсад бо чизе дорем роӣ кунем. кадомида ки замин дар кор, дар WhatsApp нависед, эълонтон мекунем, заминдора занг мезанам. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша, дар WhatsApp роӣ кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед.